Нафароне ки дар таътили тобистона қарор доранд ва тобистони худро хубу хушу гуворо гузарондан мехоҳанд. Инак фасли тобистон низ фаро расид ва таътили хонандагон низ аллакай шурӯъ шуд. Ва ногуфта намонад, ки истироҳатгоҳҳои кишвар ҳама аллакай ба кор оғоз намуданд ва аз ҷумла мо бошем дар ҷустуҷӯи маконҳои зебо ва ҷолиб мехоҳем шуморо бо истироҳатгоҳи берунашаҳрӣ Шарора, ки дар ноҳияи Варзоб қарор дорад, шинос намоем. Рафтем, вориди он мегардем ва аз рафти истироҳати истироҳаткунандагон ба шумо маълумоти бештар пешниҳод мекунем. Рафтем. Шарифзода Тоҳир Шарофӣ ҳастам, сармураббии истироҳатгоҳи берунашаҳрии шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ Шарора. Пӯшида нест, ки тобистон фасли дӯстдоштаи кӯдакон наврасон аст ва имсол қарори дахлдори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори раиси шаҳри Душанбе, инчунин қарори раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар бораи ташкили истироҳатгоҳи тобистонаи кӯдакон наврасон ба тавсиб расид. Айни муддаост, ки мувофиқи нақша чорабинӣ бигӯем, ки басти аввали истироҳатгоҳи берунашаҳрии шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз 12 июни соли 2025 ба фаъолияти худ шурӯъ кард ва кӯдакон наврасон махсусан дар ҳамин саҳна қабул гардиданд. Онҳо имрӯз мувофиқи нақшаи таҳризишуда ба чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ ва варзишӣ ҷалб карда шудаанд. Дар мавсими аввали истироҳатгоҳи берунашаҳрии шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар тобистони 2025 190 хонанда ба истироҳатгоҳ фаро гирифта шудаанд. Аз ин миён 20 нафарашон аз мактаби интернати рақами яки барои кӯдакон ва ятимони бепарастори шаҳри Душанбе ба истироҳатгоҳи мо ҷалб шудаанд, ки ҳамасола бевосита духтарон мебошанд. Барои ҳар як гурӯҳ пӯшида нест, ки истироҳатгоҳи мо иборат аз шаш гурӯҳ ҳаст ва ҳар як гурӯҳ як ёрдамчӣ ва як мураббӣ дорад. Махсусан мураббиёне ба истироҳатгоҳ ҷалб кардем, ки онҳо низ собиқаи корӣ доранд. Хушбахтона, мушкилӣ дар истироҳатгоҳи мо дида намешавад, чунки ҳар мураббиву ёрдамчи мураббие, ки ба истироҳатгоҳ ба кор, ба фаъолият ҷалб кардагем, бевосита ба синну соли кӯдак нигоҳ карда мо нақшаро таҳризӣ кардагем. Аллакай замони ворид шудан ба ин макон дилро як хурсандии хосае фаро мегирад, зеро ҳама ҷо суруду мусиқӣ аст, кӯдакон бошанд хурсандӣ карда истоданд. Ва тавре мебинем, дар ҳар як гӯшаву канори истироҳатгоҳ кӯдакон бо бозиҳо ва дигар корҳо машғул ҳастанд ва биёед, ба назди онҳо меравем. Ассалом, чӣ хел шумо? Ҳама нағз? Чанд рӯз шуд дам гирифта истодаед? 2 рӯз. Хуб, биёед, каме суҳбат мекунем. Ҳа, номи шумо чӣ, хоҳарҷон? Осинот. Офарин. Чанд солаед? Хеле хуб. Осинот, истироҳататон чӣ хел гузашта истодааст? Хуб. Масалан, куҷояш хуб аст? Аз куҷо фаҳмидед, ки хуб аст? Инҷо истироҳатгоҳи хеле зебое аст ва ман хеле дугонаҳои хеле зиёде ёфтам дар 2 рӯз. Масалан, чӣ ном доранд дугонаҳоятон? Ёсман, Омина, Марьям. Офарин. Анамун суруди се духтаракон аст ку, медонед ҳавайро? Кани, кӣ медонад се духтараконро? Хуб, биёед, як қатори хуб мешавем ва баъд мехонем, мешавад? Анакнун ҳамаамон хуб ҷамъ шудем. Ҳа, биёед, якҷоя мехонем. Як, ду, се. Се духтаракон будем, лолачинакон будем, давидему давидем, ба ҷӯи нав расидем. Дугонама хобаш нест, дугонама хобаш нест, як хол дорад дугонам, ду хол дорад дугонам, се хол дораш надидам, чил хол дорад дугонам. Ана акнун ман намедонам, дугонаҳоятон чӣ ҳол доранд. Ва ба ман гӯяд, ки дар ин ҷо ба чӣ корҳо машғул мешавед? Номатон чӣ, хоҳарҷон? Малика. Малика, чанд солаед? Ман 10 сола. Офарин! Дар кадом мактаб мехонед? 28 дабиристон. Беҳтарин аст. Ана акнун гӯяд, ки ҳамин ҷо омадед, шумо чӣ кор кардед аз рӯзи аввал? Аз рӯзи аввал истироҳат карда гаштем, ҳатто дугона ёфтум. Дугона ёфтед? Ба шумо маъқул шуд ё ки не? Бисёр ёфтум, форидам инҷа. Боз агар ки гӯянд, ки як бори дигар исто, боз меистед? Бале. Хеле хуб. Ягон мураббиҳо ҷанг мекунанд кам-кам? Не. Не? Бо мураббиҳо чӣ кор мекунед шумо? Бозӣ мекунем. Машқ мекунем, бозӣ мекунем, гап мезанем, рақс мекунем. Афсонагӯяк мекунед? Кадом афсонаро медонед? Ман? А. Афсона хушро намедонам. Ки афсонаи хушрӯ медонад? Ман медонам. Кани, Оиша. Буд набуд, як пирамарде буд. Пирамард ба писараш гуфт: «Писарҷон, хуб хон, ба ҳар ҷо нарав, хуб хон, баъд зиндагиятро пеш бурда метавонӣ». Баъд писарак ба ҳарфҳои падараш гӯш доду хуб хонду, хуб хонд. Ҷӯраеро пайдо кард, ки дар он ҷо вай намехондасту дар он ҷо гандагӣ мекардааст. Бо вай ҷӯра шуду ҳамин хел худашам ҳамон тавр шуд. Ба пеши падараш омад. Падараш вайро дид, ки вай бо як ҷӯраи ганда ошно шудааст. Ба писараш гуфт: «Чаро ту бо ин ҷӯра шудаӣ? Охир ин ҷӯраи нафс ку, падарҷон». Гуфт: «Не, барои он ки ин аз ҳамаи ҷояш маълум ганда мебошад, турам бадбахт мекунад». Пирамард ба писараш ҳамин гапҳоро гуфт. Писараш боз қайти он ҷӯрагиашро давом надоду бо гапҳои падарашро гӯш кард, хушбахт шуду зиндагиашро пеш бурд. Офарин! Яъне аз ин ҷо бармеояд, ки мо бояд чӣ кор кунем? Бояд бо дӯсти хуб. Бале, боз як зарбулмасал аст ку: бо моҳ шинӣ, моҳ шавӣ. Барои ҳамин шумо ҳам ба назди дег пег наравед, ки сиб сиёҳ мешавед. Хуб, ташаккури зиёд. Ба кадом бозиҳо машғул мешавед? Ба бозиҳои шербарак. Шербарак. Биёед, якҷоя хубакак мешинем, ором мешинем ва шербарак мекунем. Мешавад? Тамошобинони азиз, ногуфта намонад, ки мо дар истироҳатгоҳи берунашаҳрии Шарора қарор дорем ва айни замон бо як қатор истироҳаткунандагони он гулдухтаракони зебо мо шербарак мекунем. Ва аз ҳарфи ҳамин алифбо аз кадом ҳарф оғоз мешавад? Бо ҳарфи А ман шер мегӯям, шумо идома медиҳед. Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Бо ҳарфи Т. То тавонӣ, дӯстро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Офарин! Бо ҳарфи Н медонед? Ном бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам. Бо ҳарфи М, ҳарфи М, Осинот. Модарҷони ғамхорам, модарҷони хоксорам, мехонам аз васфат шеър, чунки дӯстам медорам. Боз бо ҳарфи М. Модар, ту биҳишти, гулҳои сиришти, ҳар тори муҳаббат бо сир навиштӣ. Офарин! Бо ҳарфи И. Искана дар боби хуш усто Аҳмад баъди кор мушкилӣ осон кунад. Офарин! Як шери нав эҷод кунад. Хуб, албатта, биёед, дар ҳамин ҷо Ҷамъбаст мекунем. Чистонгӯя ки карда метавонад? Чистони зур ки медонад? Агар шумо ба чистони ман ҷавоб ёфта тавонед, пас шумо аз ҳама кӯдаки нобиғаед. Хуб, тайёред? Ба ин чистон касе ҷавоб ёфта наметавонад, ман медонам. Мехи зарин таги замин. Хуб, кани, ки идома медиҳад? Шумо, хоҳарҷон. Ман гуфт. Посбони дари хона аз хобу худ бегона. Қулф аст. Биед, шумо ёфтед. Ду оча, 40 бача. Ду оча, 40 бача. Не, ки ёфт? Балангӯякро ба ҳамон кас тед. Бозор рафта мехаридем. Бозор рафтед, мехаридед. Ҷавобаш чи аст? Мех. Хуб, ҳарчи ман хуб гӯш карда метавонистам, ҳа. Мераваду меравад, меистаду меистад. Соя. Як оча, 40 бача. Гугирд. Боз, боз ки нагуфта буд? Шумо, хоҳарҷон. Дукон ба дукон кофтем, оқибат онро ёфтем, пул додему харидем, овардему партофтем. Ин қолин аст, а? Офарин. Боз ки, боз ки? Хуб, шумо гуфтед ҳардуятон. Ин тавр бошад, бе шумо, хоҳарҷон. Чистон, чистон, дилингум дар Афғонистон. Офарин. Хуб, тамошобинони азиз, ин ҷо мо суҳбате доштем бо истироҳаткунандагони истироҳатгоҳи берунашаҳрии Шарора ва меравем ба дигар гӯшаҳои ин ҷо, то ин ки аз шарту шароити он хабардор шавем. Рафтем. Тамошобинони азиз, дар он гӯшаи истироҳатгоҳ мебинем, ки писарбачаҳо ба бозии теннис машғул ҳастанд. Хуб, бед, меравем ва огаҳ мешавем. Ва, бинандагони азиз, ногуфта намонад, ки дар назди даромадгоҳи истироҳатгоҳи берунашаҳрии Шарора як ҷои махсус аст, ки барои қабул ва супоридани кӯдакон мебошад ва дар ин ҷо волидон кӯдаконашонро ба дидорбинӣ меоянд ё ин ки барои кӯдаконро овардан, яъне кӯдаконро бо ҳамроҳи худ меоранд, дар ин ҷо қайд мекунанд ва пас он вориди истироҳатгоҳ мешаванд. Ва мо бошем, меравем ба назди писарбачаҳое, ки болои миз теннис бозӣ карда истоданд. Ассалом, бачаҳо! Чӣ хел шумо? Номи шумо чи? Давлатмурод. Чанд солаед? 12 сола шудед. Офарин. Дар кадом мактаб мехонед? Бениҳоят хуб. Давлатмурод, дар ин ҷо бозии теннис доред, а? Ки ҳоло ғолиб шуда истодааст? Номи шумо чи? Судай. Судай, шумо чанд солаед? 8. 8 сола. Майдакед ку. Ки овард шуморо ба ин ҷо? Дадам. Падаратон гуфтан, бисёре баъд ғам додӣ, барои ҳамин туро истироҳатгоҳ равон мекунем. Чӣ гуфтан? Лагер, а? Баъд гуфтанд, ки аввал агар рафтората нағз кунӣ, баъд лагер мерӣ. Ҳамхел гуфтанд? Баъд шумо чӣ кор кардед, ки лагер оварданд? Ҳеҷ Оварданд, ҳа. Офарин. Теннисро дӯст медоред? Хуб, кани, бозӣ кунед, мо бинем. Ман бовар дорам, тамошобинони азиз, ки аз ин ду нафар он қадар теннисбозони хуб намебарояд, вале умедвор ҳастем, ки то ба анҷом расидани басти истироҳатгоҳ онҳо ин бозиро камеам бошад аз худ мекунанд. Ассалом, номи шумо чи? Билолҷон, шумо чанд сола? 16 сола. Офарин. Хуб, Билол, шароитҳо чӣ гунаанд ҳамин барои як писарбача 16-сола, ҳа? Яъне шумо мехоҳед бисёртар озод бошед, бисёртар истироҳат кунед. Дар чунин истироҳатгоҳ қарор доштан гуворо аст ё ин ки не? Маъқул аст ё ин ки инҷо пури кӯдакҳо намефорад? Ҳамсолони худам ҳастанд. Масалан, шумо ба чӣ корҳо машғул мешавед? Ана, кӯдакон бе ҳеҷ чиз як тӯпчаро ёфта бозӣ мекунанд, ягон коғазакро ёфта бозӣ мекунанд. Шумо чӣ кор мекунед? Одатан дили шуморо ёфтан душвортар аст ку. Не, мо боз вақтш мешавад, ки оббозӣ мекунем ё Ҳамин истироҳатгоҳ мегӯянд ку, вақте лагер мегӯянд, истироҳатгоҳ мегӯянд, якум чизе, ки ба ёди шумо мебиёд, чи аст? Истироҳат кардан. Масалан, дорад ҷои оббозӣ, дорад ҷои хӯрдан, дорад ҷои хоб, дорад ҷои ягон шӯхӣ дорад ё ин ки консертҳо дорад. Шумо кадом ҷиҳаташро бисёртар дӯст медоред? Ҷои оббозӣ, футбол. Футбол ҳам мекунед? Саҳару соат чанд мехезед? Соатҳои 6. 6, 6:30. Дар хона соат чанд мехезед? Соатҳои 10. Одат карда истодаед ё ин ки не, ҳоло 2 рӯз шуда? Не. Не, мо чанд сола. Чанд сол шуд мебиёед, ҳа? Ҳоло ҳам шуморо дар рӯйхати сиёҳи истироҳатгоҳ намонданд. Офарин, ташаккури зиёд. Агар гӯянд мураббиҳо ҷавон ҳастанд аксарият, агар гӯянд ки ягон кӯдакро, масалан, кӯмак расон барои хурдтаракон нигоҳ кардан, нигоҳбин кардан ё ин ки ягон машғулият ташкил кардан, шумо ёрдам мекунед ё ин ки не, мо инҷо калон ҳастем? Не, мо кӯдакҳоро нигоҳ мекунем, ки ягон кори зеб накунанд ё ягон ҷои. Гӯш кунед, биёед, акнун ин хел мекунем, ду савол мешавад. Яке аз он, як чизе ки аз ҳама бештар ба шумо дар истироҳатгоҳ маъқул аст, кадом аст? Истироҳат кардан. Истироҳат кардан. Чизе ки дар истироҳатгоҳ бад мебинед? Агар гӯяд, мураббиё ҷанг мекунанд? Не, ҳама чиз соза, ҳама чиз. Хӯрок чӣ, сер мешавед? Офарин. Ҳамин субҳ чӣ хӯрдед? Сари каша. Каша хӯрдед. Дар хона мехӯрдед ҳамин чизро ё не, фақат ҳасибчаву тухм? Як хел вақт. Як хел вақт. Ташаккури зиёд. Тамошобинони азиз, истироҳатгоҳ маълум мешавад, ки на танҳо ҷои истироҳату фароғат, инчунин ҷои бозӣ, бозиҳои варзишӣ ва ҳамзамон мебинем, ки рақсам ҳаст. Инҷо ба гӯши ман ягон мусиқӣ намерасад, вале беовоз як духтарак либоси чакан дораду рақс карда истодааст. Биёед, ба назди онҳо меравем. Ассалому алайкум, муаллима, чӣ хел шумо? Шумо нағзми, саломатон дуруст? Нағз, раҳмат. Танҳо дар Тоҷикистон ба саволе, ки чӣ хел шумо, боз ба анами савол савол медиҳанд. Яъне гуфте, ки чӣ хел шумо, мегӯянд, шумо нағзми, дурустми. Хуб, ҳолатон чӣ хел аст дар инҷо? Ҳоламон дуруст, худо ба шукр. Мана мо бо фарзандои худ, ҳамчун ино аз мактаб. Ҳамашон фарзандони худатон? Бале, ино аз мактаб интернати ятим ва бепарастори шаҳри Душанбе рақами 1. Беҳтарин аст. Синфҳои чандум ҳастанд? Ино мо аз синфи 1 то синфи 7-а. Беҳтарин аст. Бачаҳо, чӣ хел шумо? Ба шумо маъқул шуда истодааст ё ин ки не? Агар не гӯяд, мо ҳозир шуморо ба як истироҳатгоҳи дигар мебарем. Мо ба ҳамин ҷо маъқул аст. Барои шарта шароити инҷа барои ҳамин духтаро аз ҳама беҳтар аст, чунки дар ин ҷо мо бо хайр, бо бозиҳо, бо хӯрока, бо ҷои хобашон, бо мана оби гарм, хунук, бо ҳама чи таъмин кардега. Ҳатто мошинаҳои серане, ки автомат ҳаст, ҳатто ҳамонҳоам мо истифода мебарем. Мо тӯли 5 сол шуд, ки мо дар ҳамин ҷо омада, духтарои мо истироҳат мекунанд. Барои духтаро ин лагер, ин истироҳатгоҳ барои духтарои мо хушпазир аст. Хуб, беҳтарин аст. Хоҳарҷон, номи шумо чи? Хурамова Беназир. Беназир, хеле номи зебо. Беназир, ба шумо истироҳатгоҳ писанд омад? Бале. Чандум сол аст, ки мебиёед ба инҷо? Чорум сол. Чорум сол. Маълум мешавад, ки писанда аст, агар 4 сол ки пайҳам омада бошед. Хӯрокҳо чӣ гунаанд? Хӯрокҳо соз. Аз ҳама бисёртар дар ҳамин истироҳатгоҳ, дар ҳамин лагер ба шумо чӣ маъқул аст? Шиноварӣ, бозиҳо. Хуб, беҳтарин аст. Ба шумо ҳама чӣ писанд аст? Дугона ёфтед инҷо, дугонаи нав? Бале. Номашон че? Апай Шукрона, Айша, мана Ясмина. Офарин. Чӣ кор мекунед бо дугонаётон? Бозӣ мекунем. Вақте ки ман ягон кори зарурӣ дошта бошам, онҳо ба ман кӯмак мекунанд. Масалан, кори зарурии шумо чи аст? Масалан, ман ягон чиз надошта бошам, онҳо ба ман медиҳанд. Хуб, ташаккур. Ягон шеър медонед? Бале. Марҳамат. Хоки ватанам сурмаи чашмони ман аст, рӯи ватанам оинаи рахшони ман аст, нури ватанам дар дилу ҷӯшони ман аст. Манро ватанам тарбия бисёр намуд, фарзанди ба худ неку вафодор намуд. Дарвозаи иқбол ба рӯям бикушод, пас хизмати ӯ хитоби виҷдони ман аст. Офарин, ташаккури зиёд. Кани, бачаҳо, боз ки шеър хондан мехоҳад? Ҳама хоҳишмандон. Ҳа, кани, шеъратонро хонед. Ватани ман, ҷони ман, нури ду чашмони ман, оғӯши диллабоя, роҳати равони ман, обаки шӯхи ҷӯя, қуввату дармони ман, саҳрои дилкушоя, боғу гулистони ман. Бо ту кунам ифтихор, эй ватанам, ватанҷон, бо ту манам бахтиёр, эй ватанам, ватанҷон. Офарин, ташаккури зиёд. Хуб, ҳамин шуморо мебинам, ки пинҳон шуда гашта истодаед. Номатон чӣ, хоҳарҷон? Шукрона. Чанд солаед? 14 сола. 14 сола, духтари калон шудед, ҳа? Ҳолам баъд ба истироҳатгоҳ мебиед? Кӣ овард шумо ба инҷа? Муаллимам. Агар муаллимаатон намегуфтан, худатон намеомадед? Меомадам. Чандум сол аст, ки дар инҷоед? Ҳафтум сол. Ҳафтум сол, 7 соли умр, 14 сола Шукрона худашон 14 сола нисфи умрашонро дар анамин истироҳатгоҳ гузаронданд, яъне 7 сол. Офарин! Ягон шеър медонед, Шукрона? Бале. Марама. Шукӯҳи тоза медамад зи тоҷу тахти тоҷикон, дари умед боз шуд бар рӯи бахти тоҷикон. Офарин! Хуб, бинандагони азиз, ин ҷо диққати моро як нафар ҷалб карда буд. Ин ҳам буд раққосае, ки бемусиқӣ рақс карда истода буд, вале мо ба дигар самт рафтем ва бед ӯро ба назамон даъват мекунем. Ассалом! Чӣ хел шумо? Соз. Номатон чи? Ясмина. Ясмина, чанд солае? 12. 12 сола, духтари калон шудед, а? Да, бале. Хуб, Ясмина, шумо бо кадом мусиқӣ рақс доштед? Бе мусиқӣ ҳам одам рақс карда метавонистааст? Одаме ки агар рақс карда тонад, бале. Офарин! Кӣ ба шумо рақсро ёд дод? Модарам ва худам ба ҷои рақс мерафтам. Ба кадом ҷои рақс? Ба маркази кӯдакон ва наврасон. Офарин! Ва рақс карданро дӯст медоред? Бале. Дар оянда кӣ шудан мехоҳед? Духтур. Хеле хуб, духтур, лекин рақс карда, рақс карда муолиҷа мекунед, а? Бале. Тамошобинони азиз, албатта, дар кишвар ҳамасола озмунҳои ҷумҳуриявӣ, хусусан озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи китоб аст» баргузор мегардад ва ин шавқи кӯдакону наврасон ва умуман ҳама қишри ҷомеаро ба китобу китобхонӣ хеле зиёд кардааст. Аз ҷумла дар истироҳатгоҳҳои берунашаҳрӣ низ дар вақти истироҳат ҳам хонандагон, истироҳаткунандагон пайваста ба китобхонӣ низ машғул мешаванд ва ин албатта беҳтарин аст. Ва инҷо биёед, меравем, аз вазъи китобхонаи истироҳатгоҳи Шарора бархурдор мегардем. Рафтем. Хуб, бинандагони азиз, ин ҷо китобхонаи истироҳатгоҳи Шарора аст ва мебинем, ки хонандагон аллакай вақт ёфта машғули китобхонӣ мешаванд. Салом, номи шумо чи? Умар. Хеле хуб, Умарҷон, шумо чӣ хонда истодаед, чӣ китоб мехонед? Китоби «Наҷоти моҳиёнро» хонда истодам. Хонда истодаед, дар бораи чӣ аст? Дар бораи кӯдакон моҳиёнро наҷот медиҳанд, кӯлро тоза мекунанд, ки моҳиён хубтар зиндагӣ. Мо ба хонандагон халал намерасонем ва меравем ба дигар гӯшаҳои истироҳатгоҳ. Бинандагони азиз, бозиҳои шавқовари «Офарин» хуб ҷараён доранд ва ин ҳам боз як далели он аст, ки кӯдакон бо шавқу ҳавас ва як диққати хоса барномаҳои телевизиони Баҳористонро тамошо мекунанд. Ва ин ҷо як даста аллакай, то ман гап задам, ғолиб шуд ва мебинем, ки ду даста байни ҳам сабқат доранд ва ин албатта беҳтарин аст, зеро кӯдакон метавонанд ҳам вақти худро хуб гузаронанд ва ҳам ба саломатии худ фоида расонанд. Ассалом, чӣ хел шумо? Номи шумо чи? Абубакр. Шумо чанд сола? 10 сола. 10 сола. Абубакр, шумо ҳам «Офарин» бозӣ доред? Не. Барои чӣ? Барои чӣ ки ман калонам. Хурдтараконро гирифтанд? Бале. Офарин! Ва дар ин садо, бинандагони азиз, тамоман ягон саволи дигар додан лозим нест, зеро хурсандии кӯдакон ҳадду канор надорад. Мо боше меравем ба тамошои бозӣ ва пас он ба дигар гӯшаву канорҳо. Номи шумо чӣ, додарҷон? Умарҷон, бозӣ карда истода, дастаи шумо чӣ ном дорад? Дастаи мо. ном дорад. Ваҳдат ном дорад. Кӣ ном кард? Мора муаллим. Мураббиятон, а? Бале. Офарин. Ҳоло кадом даста ғолиб шуда истодааст? Ваҳдат, Ваҳдат. Ваҳдат, ҳа? Беҳтарин аст. Ва мо бошем ба иштирокчиён албатта ки халал намерасонем, ҳа, то ин ки шумо ғолиб шавед. Ва ягон тӯҳфа дорад ғолибият ё ин ки не? Бояд дошта бошад. Бояд дошта бошад, а? Офарин. Тӯҳфаро ки гирифтед, якҷоя тақсим мекунем, мешавад? Тамошобинони азиз, дар ин ҷо консерт ва чорабиниҳои истироҳатгоҳ баргузор мегардад ва ин ҷо ҷойҳои нишаст мебошанд. Айни замон дар ин ҷо хеле офтоб аст ва аз ин рӯ дар ин ҷо касе нест, вале садои мусиқӣ ватандӯстона ҳамеша дар ин ҷо садо медиҳад ва бегоҳ бошад, шабона аниқтараш чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ дар ин ҷо баргузор мегардад. Ва дар он ҷо мебинем ки ҳавзи шиноварӣ аст ва як қисми иштирокчиён дар он ҷо ба бозии футбол машғул ҳастанд. Бояд ба назди онҳо рафта як аз назар мегузаронем. Албатта, таи чанд соли охир бозии футбол ва соҳаи футбол дар кишвари мо хеле пеш рафта истодааст ва маҳз ҳамин аст ки меҳри кӯдакону наврасонро нисбат ба ин бозӣ, ба ин намуди варзиш хеле зиёд гардонида истодааст. Ва албатта дар ин ҷо низ мухлисони футбол кам нестанд ва мебинем ки ба ду гурӯҳ ҷудо шуда бозӣ карда истодаанд. Хуб, ассалом, аз ин тараф мебиед? Номатон чӣ, додарҷон? Муҳаммад Юнус. Муҳаммад Юнус, чанд солаед? 11. 11 сола. Футболро дӯст медоред? Бале. Кадом дастаро яъне мухлисӣ мекунед? Реал Мадрид. Реал. Аз дастаҳои кишварамон чӣ? Истиқлол. Истиқлолро. Барои чӣ, ягон бозингарро мешиносед? Бале. Киро? Рустам Ятим, Эҳсон Панҷшанбе, Эҳсон Панҷшанбе, Алишер Ҷалилов. Офарин. Оянда калон шавед, кӣ мешавед? Футболист. Футболист мешавад, ҳа, беҳтарин аст. Мо бар шумо барору комёбиҳоро таманно дорем. Инҷо шумо ҳозир бозии футбол гузарониданед? Бале. Чи ду даста бозӣ мекунад, ҳа? Бале. Гурӯҳи Ваҳдат бо гурӯҳи Истиқлол. Гурӯҳи Ваҳдат бо гурӯҳи Истиқлол. Фикр мекунам, бозии онҳо хеле ҷолиб хоҳад буд. Истиқлол! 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 Тамошобинони азиз, ман дар айни замон тарафдори ягон даста буда наметавонам, зеро агар Истиқлол гӯям, Ваҳдат хафа мешавад, Ваҳдат гӯям, Истиқлол. Барои ҳамин беҳтар аст, биёд меравем ба ошхона, аз ҳама ҷои беҳтарини истироҳатгоҳ. Хай, бачаҳо. Хуб, дар ин гӯшаи истироҳатгоҳ ошхона қарор дорад ва албатта вазъи ошхона, тарзи хӯрокхӯрии хонандагон ва умуман кӯдакону наврасон умуман хеле муҳим аст ва барои ҳар як волидайн низ хеле муҳим аст донистани он ки кӯдакашон чӣ истеъмол мекунанд. Аз ин рӯ, волидайни муҳтарам, бо диққат бошед. Рафтем. Бинандагони азиз, айни замон соат 11 аст ва ҳоло хӯроки нисфирӯзӣ вақташ нарасидааст. Тақрибан як соати дигар мо барои хӯроки нисфирӯзӣ дорем ва ин ҷо даромадан баробар як бӯи бениҳоят болаззати кулчақанд аст, чи аст, ман намедонам, ба машом мерасад ва мебинем ки омодагӣ дида истодаанд барои хӯроки нисфирӯзии кӯдакон, яъне фаршҳоро тоза доранд ва болои мизҳо низ ҳама хеле тозаву озода аст. Ва аз ҳама муҳимаш, фасли тобистон фасли ҳашарот аст, вале дар ин толор ман ягон дона ҳашарот ё ин ки пашаро намебинам. Ин хеле муҳим аст. Хуб, тозагии толори ошхона бениҳоят хуб аст, дар сатҳи олӣ аст, вале як чиз намерасад. Ҳолати кории кормандонро мо аз дари дигар гузашта мебинем. Хуб, бинандагони азиз, ин ҷо даромадгоҳи ошхона аст, яъне даромадгоҳ барои ошпазон ва кормандон аст ва инҷо мебинем ки ҳама машғули кор ҳастанд ва мо бошем, оҳистак вориди он ҷо мегардем ва ба шумо як маротиба нишон медиҳем ва пас он боз ба дигар гӯшаҳо меравем. Ассалому алайкум. Ошпазе дар инҷо? Сарошпаз ё ин ки ошпази оддӣ? Сарошпаз. Душвор нест, ба ҳар рӯз барои чанд нафар кӯдак хӯрок омода мекунед? Аниқ не, ҳар рӯз омадеста, саршумор зиёд шудеста. Ҳатто саршумор то 240 нафар. Монда намешавед? Монда мешаведу боз коратонро дӯст медоред ё ин ки? Касби мо ҳамин аст. Ягон бор шудааст, ки гуфта бошанд, ки хӯрокат бемазза, намехӯрам, ё ки кӯдакон рад карда бошанд аз истеъмолаш? Ягон бор нашуда? Вале, бинандагони азиз, мо барои он ки бовариамон бештар шавад, бояд як маротиба таъми хӯрокҳои сарошпази инҷоро чашем. Хуб, иҷозат ҳаст, ки вориди ошхона шавем, вале албатта мо гигиенаро фаромӯш намекунем ва маҳз аз ин хотир ман бо ҳамроҳи худ ҳамеша ба истироҳатгоҳҳо ана мегӯям мӯйқапаки махсусро мегирам. Агар ман ошпаз мебудам, тамошобинони азиз, то ман як либосамро мепӯшам, мӯямро ҷамъ мекунам, ба мисли афсонаи Чилпо ҳама кӯдакон аз гуруснагӣ беҳуш мешуданд. Барои ҳамин хуб аст, ки ҳар кас касбу кори худро дорад ва ман ошпаз нестам. Хуб, анакнун меравем. Ана ин яхдони орзуҳои кӯдакон аст, ки пур аз ҳасир, пур аз панир ва инҷо равғани маска, мевагӣ, ҳама тавре мебинед, бинандагони азиз, бидуни омодагӣ инҷо хеле тозаву озода аст ва ҳама чиро доро мебошад. Яъне метавонед мутмаин бошед, ки кӯдаконатон субҳона хӯрокҳои хуб мехӯранд. Ва албатта дар зиёди вақтҳо дар яхдони хона анами хел тозаву озода буда наметавонад. Ин беҳтарин аст. Ман чунин ҳолатро интизор набудам. Хуб, яхдони навбатиро мебинем. Ин бошад аз он дида тозатару зеботар аст, яъне ин ҷо қоилкунанда аст. Ва меравем ба толори дигар. Бинандагони азиз, ин ҷо мо баромадан мехостем, вале ба мо боз гуфтанд, ки дар ин ҷо боз яхдон барои меваю сабзавотҳо аст ва биёед, онро низ хабар мегирем. Ин ҷо даромадан мумкин аст? Ин ҷо салқин аст, бинандагони азиз, ва тавре мебинем, ин ҷо кабудӣ, мева, сабзавотҳо ва дигар чизҳои лозимае, ки метавонанд вайрон шаванд, аз ҷумла тухм, дар ин ҷо қарор дорад. Ва чунин яхдонро ман бори аввал мебинам. Хуб, анакнун ба ҷои аз ҳама болаззаттар меравем, бинандагони азиз, рафти хӯрок тайёркуниро мебинем. Тамошобинони азиз, ин ҷо бениҳоят гарм аст, бинандагони гиромӣ, вале ошпазон аз ҳама боқувваттарин нафарон ҳастанд ва дар ин ҷо як бӯи хуш, ман тавре гуфтам, бӯи кулчақанд аст, бӯи чи аст, намедонам. Ва ба мо сарошпаз гуфтанд, ки ин бӯи кулчаи гарм аст. Мегуфтед, ки дар як рӯз чанд маротиба кулчаи гарм омода мекунед? Мисол, кӯдакҳо се маротиба хӯроки гарм мехӯранд, се маротиба кулчаи гарм таъмин карда мешавад. Беҳтарин аст, яъне чор вақт хӯрок мехӯранд, як мисол баъди обед полник мехӯранд, мисол, ва ё печень, мисол, мехӯранд, сосиска в тесте мехӯранд. Онҳоро ҳам худатон омода мекунед? Не, вай хай, мисол, ҳаст, ки пряник мебиёрем ва харида. Харида шуда. Хуб, беҳтарин аст. Айни замон, чун каме пас аллакай хӯроки нисфирӯзӣ мешавад, шумо чӣ тайёр карда истодаед? Якумда гарох шӯрбо, дуюмда пюре кати қайла, гӯшт. Бинандагони азиз, салат, мисол, мевагӣ, сев, олу, помидор, бодиринг омода карда обеда дода мешавад. Хуб, тамошобинони азиз, фикр мекунам, шароити фарзандонатон инҷо бениҳоят дар сатҳи олӣ қарор дорад. Яъне дар хӯроки якуми мо гарох шӯрбо, яъне дона шӯрбо, хӯроки дуюмамон бошад пюре, яъне картошкаи куфта бо қайла аст. Биёед, якҷоя мо бо кӯдакон мечашем. Хуб, ин ҷо, бинандагони азиз, бениҳоят як ҷои хуб аст. Дар ин ҷо гӯшт пухта истодааст ва ин ҳама бошад барои фарзандони шумост. Ана ҳамон қайлае, ки гуфтанд, ки бо ҳамроҳи пюре медиҳанд, ин ана ҳамон аст. Хуб, беҳтарин аст, бинандагони азиз. Ва дар он ҷо бошад кулчаҳое, ки бояд каме хунуктар шаванду ин ҷо кулчаҳои нав аз тафдон баровардагӣ ҳастанд. Боз хамир, ба фикрам, барои дигар хӯрок омода шудааст. Бинандагони азиз, албатта, ризқ аз боло меояд, мегӯянд. Айни замон ба ман кулчаи гарм пешниҳод карданд ва таъмашро мечашем. Бениҳоят бомазза. Дар хона ҳам ҳатто ин гуна болаззат кардан наметавонанд бинандагони гиромӣ. Ана кулчаи бо равған будааст. Хуб, ташаккури зиёд. Не, ташаккури зиёд. Мо дар хӯроки нисфирӯзӣ ба шумо ҳамроҳ мешавем. Хуб, бинандагони азиз, ин ҷо сайёҳати мо дар истироҳатгоҳи берунашаҳрии Шарора, ки дар ноҳияи Варзоб қарор дорад, ба анҷом мерасад ва тавре худи шумо шоҳид гаштед, ин ҷо ҳама гуна шароитҳо барои истироҳат ва фароғати фарзандони шумо фароҳам оварда шудаанд. Аз ин рӯ шумо метавонед бо дили пур фарзандонатонро ба ин истироҳатгоҳ биёред. Ҳоло бошад, мо бо шумо хайру хуш мекунем. Дар барномаҳои навбатӣ кӯшиш мекунем, то бароятон маълумотҳои бештарро дар бораи ин ё он истироҳатгоҳҳо пайдо намоем. То дидори навбатӣ, хайр.